салом дуруди бе поён ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. Ман Фирдавси Хурсандам. рӯзи 7 сентябр барои дӯстдорони варзиши ММА ба қавле туй аст. Дар Абу-Даби ҳамаи зурҳои UFC ба қасди шикасти якдигар андари октагон мешаванд. Як сӯй Ҳабиб бо Дастин Поре барои ҷоиза мубориза мебаранд. Як сӯи дигар варзишгари тоҷик Муин Ғафуров ки навакак узви ин ширкати овозадори размӣ гардид. Акнун ба мо иттилоъ доданд ки барои ғолиб омадан дар ин рақобат Муин шому саҳар тамринҳоро ба роҳ мондааст. Фикр мекунам пеш аз рақобати Ҳабибу Дастин аввал мо ғолибияти Муинро мебинем, агар худо хоҳад. Муин аввалин варзишгари тоҷик аст ки дар ин ташкилоти бонуфузи ҷаҳонӣ Тоҷикистонро намояндагӣ мекунад. Андрей Аршавин якумин футболбози рус нест ки зидди натураликунонии футболбозони хориҷ бошад. Пештар ҳамтои ӯ Роман Павличенко низ ба ин мавзӯъ зиддият нишон дод. Аршавин дирӯз аз ин ба қавли мафияи футболӣ интиқод кард ва гуфт ки бозингарони хориҷ аз ҷумла Фернандес ва Гилермеро аз мунтахаб ҷавоб диҳанд ва дар мавқеи онҳо футболбозони русро ҷой диҳанд. Ӯ дар як суҳбати хоса бо рӯзноманигорон гуфт ки ман зидди натураликунонии футболбозон ҳастам. Агар Марио Фернандес бозингари хуб мебуд, дар мунтахаби Бразилия бозӣ мекард. Ин гап ба Гилерме низ рабт дорад. Агар ки дар мунтахаби мо Фернандес намебуд, пас ба ҷои ӯ Смолников бозӣ мекард. Ӯ низ бо сар гол зада метавонад. Аз ин рӯ ман зидди натураликунонӣ ё худ ҷалб кардани футболбозони хориҷ ҳастам, гуфтааст Андрей Аршавин. Ҳамин мардак рост мегӯ. Соли 2008 бе ягон футболбози хориҷ мунтахаби Русия дар даври нимниҳоии чемпионати Аврупо буд. сомонаи расмии телевизиони варзиш дар такя ва пойгоҳии хабарии аврупоӣ маводеро нашр кард ки тааллуқ дорад ба сиёсати трансферии дастаи каталонии Барселона. Ин ҷо навиштаанд ки тибқи хабаргузории баъзе аз сарчашмаҳо президенти Барселона Хосе Бартомеу як талоши дигар барои харидории сарвони 19-солаи дастаи Аякс деликт кардааст. Агенти футболбози ҳолландӣ Мино Раёла хабар додааст ки агар бошгоҳи каталонӣ талаботҳои деликтро қонеъ карда тавонад, ҳимоятгари 19-сола метавонад ба Барселона гузарад. Пас аз нашри хабари мазкур дар расонаи иттилоотии испанӣ доир ба гузариши деликт ба Ювентус хабарҳои дигар нашр шуд. Мақсад чи аст? Мақсад ин аст ки деликт ба Ювентус меравад ё ба Барселона. ин ҷо хабарҳои нашр гарданд ки феълан баротон мехонам. Як сарчашмаи боэътимод нашр кардааст ки гӯё директори варзишии дастаи Аякси Амстердам гуфта бошад ки ҳама корҳо дар мавриди гузариши деликт ба Ювентус пухта аст. Фақат кафолати маблағгузориро интизорем ки кай итолиёвиҳо ба ин мавзӯъ мароғ зоҳир мекунанд. Умедворам ин кор соатҳои наздик ҳалли худро меёбанд. ман ба итолиёвиҳо боварӣ дорам, гуфтааст директори варзишии дастаи Аякс Марк Овермарс. Як нафар мехостааст ки номи худро бо номи Тоттенхем иваз намояд, лекин ба ӯ иҷозат надоданд ки ин корро ба анҷом расонад. Расонаи иттилоотии Евроспорт хабар дод ки шаҳрванди 39-солаи Шветсия Дэвид Линд бо сабаби мухлиси ашадии дастаи Тоттенхем буданаш номи худро ба номи ин даста иваз намояд, аммо сохторҳои қудратӣ ба ин иҷозат надоданд. ӯ дар саҳифаи твиттераш навиштааст ки ин маро хеле ғамгин намуд. Дар Шветсия ҳар чи дилат мехоҳад номи худро ҳамон мегузорӣ. Масалан, як дӯсти ман картошка ном дорад. Чаро намехоҳанд ки номи ман Тоттенхем бошад? Намедонам, гуфтааст Дэвид Линд. Аҷиб, дидед ки мухлисон ба хотири дастаи дӯстдоштаашон чӣ корҳоеро намекунанд. Дар Тоҷикистон низ ман фаҳмида будам ки кадом як нафар номи фарзанди худро Месси мондааст. хайр, ин дунёи фанатҳо ҳамин аст. Пол Погбаро ягон даста нахарид. охир мо ҳар рӯз қариб як овоза мефаҳмем ки гӯё дастаҳои Реал ва Ювентус барои харидории ин футболбози фаронсавӣ даст ба гиребон шуданд. Аммо дар охир фаҳмидем ки ягон хабар асоси воқеӣ надорад. На Реал ва на Ювентус Погбаро намехоҳанд. дастаи Манчестер Юнайтед нархи Погбаро дар бозори трансферӣ ба 190 миллион евро баробар кардааст. намояндагони дастаи Манчестер Юнайтед гуфтаанд ки то ин ҷониб ягон даъват ба идораи мо доир ба харидории Погба наомадааст. чанд рӯз пеш худи Погба ба агенти ӯ Мино Раёла эълон карданд ки фаронсавӣ хостори тарки даста дорад, аммо ҳеҷ дастае ба ӯ мароғ зоҳир накардааст. акнун мебинем ки бо ин ҳама норозигиҳо аз дастаи девҳои сурх имсол Погба чӣ хел бозӣ мекунад. Неймар
ҳама интизори ин трансфери ба қавли бомба ҳастанд, аммо мисле ки Неймарро тақдири шур думбулагир аст. дастаи ПСЖ махсусан худи Носир Алхалифӣ ба Неймар гуфтааст ки мутаассифона мо ҳеҷ кӯмаке барои рафтани ту ба Барс кардан наметавонем. аз як ҷиҳат онҳо ҳаққанд, чун ӯро бо нархи 222 миллион евро оварданд. имрӯз бозингари 222 миллионаро нозу нузаш дар осмон аст. ин хабарро мо аз пойгоҳии иттилоотӣ гирифтем ки дастаи ПСЖ расман гузариши Неймарро шаҳр доданд ва гуфтанд ки сабаби асосии амалӣ нашудани трансфери Неймар пул аст. маблағе ки дастаи ПСЖ барои ин гузариш пешниҳод кардааст, Барселона майли пардохт кардан надорад. инҳо гуфтанд ки мо Каутиньоро медиҳем, шумо Неймарро диҳед, аммо Носир Алхалифиро ин чиз қонеъ кардан наметавонад. гуфти он гапҳо Неймарбой паноҳат бар худо. ту дар ҳамон ПСЖ ба чизе ки ноил шавӣ мешавӣ, вагарна дигар роҳ нест. намакро хӯрда дар намакдон туф кардан чунин оқибат меорад. ба ҳамин тамом, то барномаи дигар хайр.